Ба номи он ки дил кошонаи ӯст, нафасгардӣ матои хонаи ӯст. Ассалому алайкум, дӯстони азизу арҷмандам. Бисёр мухлисон дорем, ки дар бозор менишинанд, дар мағоза менишинанд, умуман дар соҳаи савдо ҳастанд. Пас ба он хотире ки муҳаббати шумо нисбати якдигар зиёд шавад, қиссаи аҷибе хондам, хостам, ки барои шумо, то ки нисбати якдигар ғамхор бошед. Бозори калон буд, мегӯяд. Бозор хело калон буд, мағозаҳои зиёде дошт, аммо ҳар маҳсулот қаторҳояш гуногун буд. Масалан, як қатор тиллофурӯшҳо буд, як қатор материалфурӯшҳо, як қатори дигар, ҳама алоҳида буд. Дар беруни мағоза курсичаи хурдакак монда менишастанд. Вақте ки харидор меомад, савдо мекард. Пас аз савдо карданаш дарашро маҳкам мекард, дарашро мепӯшид, аммо тирезачаи хурдакак доштанд, фарточка мегӯянд, тирезачаи хурдакакаш кушода буд. Вақте ки дигар харидор меомад, мегуфт, ки фалон чизро бар ман биде, мегуфт: «Як дақиқа». Сарашро аз фарточка берун мекард, нигоҳ мекард, ки бубинам, ягон кас нишаста ҳаст. Агар ки бинад, касе нишаста аст, мегӯяд, ки ҳо, ҳамон нафарро дидаӣ? Мегӯяд, ки бале, рафт, ҳамон маҳсули хуб дорад. Гарчанде ӯ дорад, лекин мегӯяд, ҳамон ваи хуб дорад, назди ӯ равон мекард. Чунки ҳар нафаре ки савдо мекарданд, курсиро гирифта, мағозаро маҳкам мекарданд, то ки ӯ ҳам савдо кунад. Медид, ки ӯ савдо накардааст, мегуфт: «Назди вай рафт». I know I'm waiting, waiting for something.